ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳамавақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорам барои дастгирӣ, барои комментариҳои хуб, барои бовар карда билет харидан. Имрӯз дар ин видео хостем ки нарх навои билети моҳи октябр, ноябр, декабра шумода расонем ай Москва ба Тоҷикистон ва ай Тоҷикистон ба Москвара ва нарх навои ҳозира ҳамин рӯз бигем дар назар дорем ки мумкин аст ки пагаҳ ё пагаҳи дига арзон шава ё ки қимат шава. Инам бар назар бигирем. номероро дар кунҷи видео барои билет мемонам ки ай соати 8 саҳар то 11 шава иншаллоҳ. WhatsApp да отдельно бародарам ҷавоб метиҳад, номеро да отдельно як бародари дигам ки ҳаракат мекунанд ҷавоб гардонанд. Мешава ҳолатҳое ки баъзеҳоша успед намекунанд, ҳолатҳое ки гап заистиянд, як каси дига телефон мекунад мекушанд. илтимос мақсад бифаҳмед, хафа нашавед, ҳамдигарфаҳмӣ боша. иншаллоҳ фикр мекунем ки беҳтар мешава ва мерасонам нархи навои билета шумода. Москва душанбе моҳи октябр ай 20 000 рубл то 23 000 рубл. ҳамин моҳ то охир шав бигем ки срочно ҳам бигирен ё ки дерам бигирен, мақсад 20 то 23 000 рублай. ва иҷа ҳамаи авиакомпанияҳоро дар назар дорем: Сомон Айрам, Уралам, Ютерам. ва ай Москва душанбе моҳи ноябр ай 11500 рубл то 22000 рубл. 22000 рубл мақсад ҳам дастрочни ва ҳам компанияи Сомон Айрай. Барои чи қиматара ки функсияи хуб дорад дар ҳама ҳолатҳо возвратҳош, мисол намерем просто возврат мекунад ё ки бисёр функсияи хуб ки дора, камтар ай дигар компанияҳо қиматарай. Москва душанбе моҳи декабр ай 10000 рубл то 16500 рублай. ва Москва клуб моҳи октябр, ноябр, декабр ай 18000 то 20000 рублай. хай мумкин аст ки арзон шава, мумкин аст ки қимат шава, барои ки ҳамин вақте ки билет қимат шид, мардум то охирои моҳи декабр ҳам гирифтанд, бисёри баъд гирифтанд. уже бигем самолётҳо одам ки доранд, барои ҳамон қиматтарай. Москва бохтар моҳи октябр ай 20000 то 38000 рубл ки 38000 рублош дидам охирои моҳ дай. ва Москва бохтар моҳи ноябр ай 14500 то 25000 рубл. Москва бохтар моҳи декабр ай 15000 то 18800 рубл. ва бохтар рафтан да варианти хубтар кадомуш меғалта бигем ки пересадка қати вариантҳои хуб ҳастае ки бигем 12-14 та да дастрочни ёфта рафта истиянд ки дигар шаҳрҳо да 2 саат 4 саат меистен бо далши парвоз мекунем. Москва Хуҷанд моҳи октябр ай 17000 рубл то 24000 рубл. Москва Хуҷанд ай моҳи ноябр ай 15000 рубл то 19000 рубл. Москва Хуҷанд моҳи декабр ай 14000 рубл то 19000 рубл. иран вариантҳои пересадка арзонтар дора. ва ай душанбе ба Москваро мерасонем ки ишам рубл кати дар назар дорем ва нафарҳое ки мегӯянд ки ай Москва бигирем мешава, бале мешава. хидмона мегирем электронӣ, вақти регистратсия паспорта нишон метен, мехезен мебиен. душанбе Москва октябр, ноябр, декабр ай 13500 рубл то 15000 рубл. Москва клуб октябр, ноябр, декабр ай 13000 рубл то 18000 рубл. анами 18000 рублш уже декабр дай, барои ки декабр да қиматар. бохтар Москва октябр, ноябр, декабр ай 12800 то 15000 рубл. Хуҷанд Москва октябр, ноябр, декабр ай 14000 рубл то 16600 рубл ки ай Тоҷикистон омадан ҳамаш вариантҳои пересадка дора ки бигем ки я 2000-3000 рубл ай прямои резда арзонтар меғалта. боқи паноҳи Аллоҳ хитона эҳтиёт куне. саволҳо бошад дар комментария ё ки дар WhatsApp пурсе, ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. ва подписатся, лайк ҳаётон набурорем, мо да дастгирӣ беҳтарин мешава. хитона эҳтиёт кунем.